ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб подписчикои канали Саудо ТВ 01. имрӯз 19 сентябри соли 2025 сол хонаҳои фурӯшӣ дар канали Саудо ТВ 01 баъри шумо пешкаш мешавад. дӯстони гиромӣ, бо диққат тамошо бикунед. WhatsApp барои қабули реклама. хона, замин, мошин чизе бошад, дар WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед. Рекламаш карда фурӯшта мегзорем дар YouTube, TikTok, Instagram. ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат саудо карда кортона ба охир бирасонем. бача азиз, дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кардана фуромӯш накунед. хонаҳотона видеонавор карда рой кунед, адресаша пурра нависонда мода равон карда метавонед. мо рекламаш бекунед, фурӯшта мегзорем. бачаҳо, фикротона комментария кунед. аз куҷо, чанд сомон, чанд сотих, чанд квадрат хона, замин дар кортонаи иншоалло аз рӯи комментҳои шумо навор мекунем. бачаҳо, бародарое ки дар Москваски област кор мекунен, фаъолият мекунем, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ширкати Акай Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 сола ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем. бачаҳо азиз, борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон. бачаҳо азиз, бор бурда мешавад. душанбе, ваҳдат, ҳисор, кӯлоб, файзобод, бохтар, шаҳри туз, регар, фархор, московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад. бачаҳо, ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем. бачаҳо, дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки 155 000 сомонӣ, 6 ҳуҷрага, 7 сотих замин дар шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Уртабуз, Ганҷрес қарор дорад. хонаҳо дар ҳамин ҳолат, яъне ки хона барак кардагӣ 155 000 сум меган, боз якчи нимчи савдо мешавад. одамое ки аз Ҳисор хонаи арзон хоҳиш карден, ина марҳамат наворш кардем, бинениш. 6 комната 7 сотих замин дора, Уртабузи Ҳисор 155 000 сомонӣ. боз маълумоти пурра дӯстон метавонен бигирен. свет ҳаст мега, маҳсулото тайёр мега барои забор кардан, смен блок ва дигаро овардагӣ мефурӯшем. хонара 155 арзон мешава. аз думи канали мо ки занг бизанем. бачаҳо, лайкҳоро монен, видео дарозаи далчи тамошо кунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дорои 5 ҳуҷра, масоҳати 6 сотих замин дар ноҳияи Восе, маҳаллаи Мирали Маҳмадалӣ, анамиҷа қарор дорад. 200 000 сум нарх. ин ҳамин ҳолат дар ҳолати коробка шкатур кардагӣ халос, не ки проекти зур қатӣ. бачаҳо, тамошо кунда 200 000 сум мега, 6 сотих 5 ҳуҷрага. рақамҳои дастии ахираш 28 ва 79 да метонен боз маълумоти пурраша занг зада бигирем. бачаҳо азиз, хоб баъдан чӣ гуфтане будам? аз куҷо, чанд сомон, чанд сотих, чанд квадрат хона, замин дар кора. бачаҳо, шумо комментария кунед, мо ҳаракат мекунем комментарро бихонем, аз рӯи ҳамо хоҳишҳои шумо далши наворомона бикунем. бачаҳо азиз, ва дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки 3 ҳуҷрага, 6 сотих замин дар кӯчаи Рӯдакӣ, шаҳри Кӯлоб будааст. қисми дохили хонаҳо ремонтҳои зур кардагӣ 295 000 сомонӣ. хона дар Кӯлоб, кӯчаи Рӯдакӣ, таги ҷар мегаку, бо об свет таъмин шидагиай. хоб ремонтҳошам бад нестай, хушрак ремонт кардагӣ, барои зиндагӣ кардан тайёракай. одамои серьёзни аз думи канали мо ки занг заден, худо хоҳад бо арзонтон мекунам. 295 000 сомонӣ. видеоҳо чӣ хеле бачаҳо, рӯз то рӯз наворо хубанд, баданд, хонаҳо арзонанд, қиматанд. ҳаст нафарое ки мисол аз ҳамин наворои мо хона харида боша, ё ки ҳаст нафарое ки аз ҳамин наворои мо хонаҳошона савдо кардагӣ боша. ҳамин хеле шахсиятҳо боша, як комментария кунен, бо мода якчи нимчи мотиватсия метавад. бачаҳо, ва дӯстони азиз, боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Фурқат, 3 ҳуҷрага, 5 сотих замин, ноҳияи Ёвон, деҳаи Фурқат, 290 000 сомонӣ нархаш. рақамҳои 28 ва 23 ахири WhatsApp-и Соҳибмулк аз думи мо метонен иншоалло дӯстон занг занен. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Фурқат, 3 дар хона,
бо ҳамааш мега бо ремонти замонавӣ кардагӣ 5 сотиқ замин, свет ва об ҳамавақт ҳастай, як кухни, як то дегдонхона дорад, ҳавлиш стяжка дора, ремонтҳо хуштоак кардагӣ. Харидори серьёзни аз уми Сауду ТВ занг занед 290 000 сомонӣ мега. Як чи нимчи худо хоҳад бо арзонтон мекунам бачаҳо азиз. бачако мардами ютуб ва акҳо додаро хоҳишай ҳаматон рафти наворда лайкора гузорен, дар канал обуна шен, фикротонро комментария кунен, дастгирӣ шава, худо хоҳад хонаҳои арзон мешава. боз хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки сеҳуҷрага масоҳати 6 сотиқ замин дар истиқлоли шаҳри Ваҳдат қарор дорад бача азиз. арзиш 250 000 сомонӣ мега. дар 250 000 метавонед бихаренш. рақамҳои ватсап шуруи экран мебарояд 96 96 ахири ватсапи соҳиб мулк. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, 6 сотиқ замин. хоб 3 хона, ошхона, кухни, ҳамом, ҳоҷатхона, гирдаш забор, дарвозаи хайтеки фасонихши замонавӣ. дохили хонаҳо ремонтҳошон бад нестай. барои зиндагӣ хулас варианти созай бачаҳо. 250 000 сом. боз як чи нимчи иншоалло арзонтон мекуна. занг бизанед, маълумоти пираша дӯстон бигирен. ина марамат хона варианти беҳтарин. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ки масоҳати 6 сотиқа дорои 3 ҳуҷрага дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Умари Хайём да қарор дорад. маҳаллаи Умари Хайём. хона тақрибан аз маршрути 7 мега 500 метр болотарай. маршрути 7 астку бачаҳо вокзалда 500 метр болотар. 6 сотиқ замин, гирди хона полни маҳкам кардагӣ бо хишти лои хона сохта шудагиай. ремонт замонавӣ, ҳамом, кухни дар дарун. об то моҳи октябр, яъне ки сар метана октябрда ва қисман бо чизу чорааш савдо мешавад. 279 000 сомонӣ. аз уми мо ки занг занем арзонто мекуна. ина ремонтош бачаҳо, аз берун безе боша, аз дохил гарени хишту ремонти замонавӣ кардагӣ барои зиндагии шоҳона бача азиз. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатии мо 22 сотиқ замин, 4 ҳуҷра, деҳаи Махтунқули Ҷайҳуни Қумсангирда қарор дорад бача азиз. ина маҳалла, ина хона, ина дарвоза, ина забор, ина ми ҳолат 290 000 мега. шояд саволо шава ки Сауду ТВ барои чӣ хонаҳо қиматай? хонаҳо қимат нест бачаҳо. рӯз то рӯз нарх навои аму строил материал, ҳаққи кори устову дигаро қимат ки мешава, баъдан аму нарх ҳам автоматӣ мехеза бача азиз. ба ҳам хотир нагӯянд ки Сауду ТВ хонаҳои қимат монди. фурӯшӣ 4 хона, 22 сотиқ замин, медпункт дора. харидори конкрет занг зананд, муомилаи соз карда мешавад. рақамҳои соҳиб мулк дар рӯи экран мебарояд. боз маълумоти пираша метавонед дӯстон занг зад бигиред. ва дӯстон, боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ 150 000 сомонӣ ай. дар душанбе дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, як ҳуҷрага, 1 сотиқ замин, 150 000 сомонӣ. рақамошам мегзорам, занг занед. хона мега ҳавлигӣ мебошад, дорои як ҳуҷра, ҳамом, ҳоҷатхона, кухни мебошад. илтимос аз соати 16 занг занен. дар шаб нороҳат накунен. то соати чӣ мега ай саҳар то соати ами 4 бегаҳа одамои серьёзни занг зада бача азиз. ирӯза навори мо дӯстон ҷанбаси чизе ки ёфтем, хоҳиш кардем, роӣ кардем, ҳамаша ҳаракат кард навор кардем. бо далши хонаҳотона роӣ кунен, реклама карда фурӯшта бигзорем. навор маъқул шид, дар комментария ба пеш Сауду ТВ лайкора монен, подписатсия кунен, хонаҳотона видео кароӣ кунен. чизе дорем барои реклама муроҷиат кунен. зинда бошен дӯстони азиз.